Салом алейкум, бародаро. Акай бобоҷон 88. Намо рӯзи 11/02/2025 ба сӯи сарҳад рафта будем. Нерӯз 13/02/2025. Бародаро чӣ хеле граница биромада ина ҳама каса бачо ба акай бобоҷона чӣ мегӯен? Ба акай ҳоҷира чӣ мегӯен? Компания ҳоҷи Акай ҳоҷи 100% компанияш беҳтарин компания. Ина рафтам дар 2 рӯз гашта омадем. бина бародар худат чӣ мегӯӣ? Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳ. Мардуми мусофир, хӯзен хубен? Алҳамдулиллаҳ, аз соқ салома рафта омадем. Ана ин бародар Опти шафёр Акмал номуш. Худованд ида баракат ва баракат бикоруш. Акай ҳоҷида чӣ мегӯен? Акай ҳоҷи марди воқеа. Соза бисмиллаҳ бен рафта омадан гирен ин бародарони уверина раҳода созан. Ина мо раҳакӣ шудем бо масҷид Папутӣ, масҷиди Ульянус. Масҷиди ҷомеи Ульянус када фуромадем, намозакора хондем бачо. Ха бародарои уверинан. Алоқара дорем ҳама вақт ҳамило кеди бошед. Ассалому алейкум дӯстони азиз. Бибинед кадмед ки ҳаҷи фарзӣ ва умра мегуфтӣ. Ина ҳамин моҳи феврал иншааллоҳ ҳамроҳи худам сафар дорем ба хонаи Худо. Аллоҳ кунад ки баъзе ҳадди пасти баландиё дорем меро ҳал кунем. Сафар ба хонаи Худо. Ина рақами 1673. 15 рӯзи аввали Рамазон, яъне дар Рамазони гуфтамем. 15 рӯзи аввали Рамазон $1350, 15 рӯзи ахири Рамазон $1550, 1650 хеле фаромӯш кардам ва як моҳи праш $1850. Хай бо скидка мекунам қачон суҳбат кунем. какой-то доллар. Нигоҳ кунед дӯстони азиз. Гаснисо хуб, шароито хуб, ҳама тинҷ, аммо дар Рамазони ҳамин ширкати Замзам чикор мекунад? Бехрока дар Рамазон садақаву хайр бисёре кадмед хай бо бигаи ягонче ужин мекунед. Ба ҳам хотир ҳаҷи фарзӣ, ҳаҷи умра ина дар ҳамин занг бизанед. Баъди Рамазон фарзӣ ҳам гирифта истодем бародаро. Чахчах кунед, суҳбат кунед ҳамроҳи ҳамин ширкат иншааллоҳ. Ҳозир ман гоҳ мезанам дар масъалаи граница. Хеле ки аввали видео мондам, масъалаи границаи Қазоқистон кадмед ҳуҷҷатоту вайронан. Олиам вақт доред ба ҳамин рақамҳои 0500 занг бизанед. Ширкати ҳоҷиён ки мо чанд сол шуд ҳамроҳш кор кардем. Ба боварӣ граница бире биё бачаҳо ина рафта омада ҳастанд. Видео кардастан илтимос рави граница бигзаре биё ҳуҷҷатотро соз кунед. Бе регистратсия бе прописка нагардед. Ҳамёрам бо масъалаи регистратсия оригинали хеле кам кӯмактон мекунанд. Аллоҳ ҳамаи моро ба роҳ ҳидоят кунад. Худо нигаҳдор. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳ. Причёз кардам бародаро, причёзкаи чот кашид. Дига бобоҷони кал нагиё. Аллоҳ нигаҳтон дора. Ассалому алейкум.